Салом, дӯстони меҳрубон, ва хуш омадед ба барномаи Ахбори Озодӣ. Дар чанд дақиқаи оянда шуморо бо навгониҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунем. Нахуст сархати мавзӯи имрӯз, 15 апрел. Президенти Амрико мегӯяд, оташбас бо Иронро тамдид нахоҳад кард, вале аз эҳтимол дур намедонад, ки ҳайатҳои ду кишвар ҳафтаи равон дар Покистон боз сари мизи музокирот нишинанд. Медонед, Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба мо дастур дод он ҷо рафта бо нияти нек гуфтушунид кунем. Мо ин корро анҷом додем, мо ин корро идома медиҳем. Наздикони як сарбози нирӯҳои марзбонӣ, ки ҳамагӣ баъди 9 рӯзи хидмат ба ҳалокат расидааст, таҳқиқи мунсифонаи марги ӯро талаб доранд. Ва дар боғи ҷонварони Берлин 69-солагии горилларо ҷашн гирифтаанд. Ӯ аз кӯҳансолтарин ин нави маймун дар ҷаҳон будааст. Президенти Амрико Доналд Трамп тахмин кардааст, ки шояд дар 1 ё 2 рӯзи оянда ҳайатҳои Амрико ва Эрон бори дигар сари мизи музокирот баргарданд. Баъд аз гуфтушуниди нокоми охири ҳафтаи гузашта дар Исломободи Покистон, раиси ҷумҳури Амрико ба нирӯҳои мусаллаҳи ин кишвар дастур дод, то равои киштиҳо аз бандарҳои эронӣ тавассути гулӯгоҳи Ҳурмузро қатъ кунанд. Ҳамкорам Хиромон Бақозода гузориш медиҳад. Ин ҳама дар ҳолест, ки то охири оташбаси 14-рӯза камтар аз як ҳафта вақт мондааст. Раис ҷумҳурии Амрико мегӯяд, нақша надоранд, ки оташбасро бо Эрон тамдид кунанд. Доналд Трамп рӯзи сешанбе дар суҳбат бо телевизиони амрикои ABC тахмин кард, ки барои Эрон шояд созиш беҳтар бошад, то онҳо кишварашонро барқарор кунанд. Амрико ва Эрон 7 апрел ба оташбаси дуҳафтаина мувофиқат карда, охири ҳафтаи гузашта дар Исломободи Покистон сари мизи музокирот нишастанд, вале барои хатми ҷанг созише ҳосил нашуд. Президенти Амрико аз эҳтимол дур намедонад, ки дар 1-ду рӯзи оянда даври нави музокироти дуҷониб аз сар гирифта мешавад. Дар робита бо музокироти Амрикову Эрон рӯзи 14 апрел ноиб президенти Амрико Ҷейди Венс ҳам изҳори назар кард. Ба қавли ӯ, адами эътимоди миёни Вашингтону Теҳрон дар як шаб аз байн нахоҳад рафт. Бубинед, самимона гӯем, баъди ин 49 сол миёни Эрону Иёлоти Муттаҳидаи Амрико беэътимодӣ зиёд аст. Шумо наметавонед ҳамаи мушкилиҳоро дар як шаб ҳал кунед. Ба фикрам, мардум ҷамъ шуданду талош карданд, созише ҳосил шавад. Медонед, Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба мо дастур дод он ҷо рафта бо нияти нек гуфтушунид кунем. Мо ин корро анҷом додем, мо ин корро идома медиҳем. Хуб, намедонам, ки чӣ пеш меояд. Венс раҳбарии ҳайати Амрикоро дар даври аввали музокирот бо Эрон бар дӯш дошт. Ӯ ҳам мисли Трамп таъкид кард, ки Эрон шадидан хостори созиш аст. Дар ҳар сурат, баъди анҷоми музокироти ноком нирӯҳои мусаллаҳи Амрико муҳосираи гулӯгоҳи Ҳурмузро оғоз намуданд. Сентком ё Ситоди марказии фармондеҳии Амрико, ки назорати амалиёт дар Ховари Миёнаро бар уҳда дорад, рӯзи 14 апрел дар шабакаи Икс навишт, ки тамоми равоот тавассути гулӯгоҳи Ҳурмуз қатъ шудааст. Ҷои ёдоварист, ки Эрон аз оғози низоъ равои киштиҳо дар ин гулӯгоҳи стратегиро, ки тавассути он то 20 дарсади маводи сӯхти олам ба бозорҳои ҷаҳонӣ содирот мешавад, маҳдуд кард. Ҷанги ахири Ховари Миёна бо ҳамлаҳои Амрикову Исроил ба Эрон ва амалиёти Исроил дар Лубнон дар таърихи 28 феврал оғоз ёфта, боиси марги ҳазорҳо ва бехонаву ҷой шудани миллионҳо нафар шудааст. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Пайвандони як сарбози нирӯҳои марзбонӣ мегӯянд, писарашон баъди 9 рӯзи хизмат дар артиш дар ҳолати вазнин ба беморхона интиқол ёфта даргузашт. Исрофил Азимзода 25 сол дошт ва ҷасади ӯро дирӯз дар зодгоҳаш, ноҳияи Рӯдакӣ, ба хок супориданд. Наздиконаш бовар доранд, ки ӯ дар натиҷаи латукӯб шудан аз сӯи кӯҳансарбозон фавтидааст. Ҳамкорони мо Муллораҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдулло талош намуданд қазияро рӯшан кунанд ва пеш аз он ки гузориши онҳо дар ин бора нашр шавад, аз шумо, бинандагони азиз, барои ҷой доштани мушкилоти фаннӣ дар он маъзарат мехоҳем. Инҷо деҳаи навбунёди ноҳияи Рӯдакӣ дар канори шаҳри Душанбе аст. Як рӯз пеш, 14 апрел, дар ин ҷо ҷасади Исрофил Азимзода, сарбози қушунҳои сарҳадиро ба хок супориданд. Пайвандони Исрофил Азимзода моро барои суҳбат ба манзилашон даъват карданд, вале вақте мо ба хонаашон омадем, бо пойфишорӣ ва монеагузории нафаре, ки худро муаррифӣ накард, аз суҳбат бо мо худдорӣ карданд. Вале онҳо дар суҳбати ҳузурӣ гуфтанд, ки Исрофил Азимзодаи 25сола рӯзи 30 марти имсол барои хизмат дар сафи артиш даъват шуд ва ӯ довталабона ба артиш рафт. Ва ҳамчунин Исрофил хизматро дар яке аз қисмҳои ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ оғоз кард. Вале ҳамагӣ 9 рӯз баъд Исрофил Азимзодаро дар ҳолати вазнин ба беморхона бурданд. Яъне рӯзи 9 апрел ӯро ба беморхона бурданд ва 2 рӯз баъд, рӯзи 12 апрел, ӯ дар беморхона даргузашт. Наздиконаш бовар доранд, ки Исрофил Азимзодаро кӯҳнасарбозон латукӯб карданд ва ӯ худро аз ошёнаи чорум ба поён партофтааст ва ё эҳтимол ӯро ба поён партофтаанд. Худи Исрофил Азимзода қабл аз маргаш дар суҳбат ба додситон чанд сарбозеро нишон медиҳад ва мегӯяд, ки ин сарбозон ӯро латукӯб карданд ва баъзе сарбозон ӯро дашномҳои қабеҳ доданд. Талошҳои мо барои гирифтани назари мақомот дар ин бора бенатиҷа буд. Тибқи иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ, додситонии ҳарбӣ ба таҳқиқи ин қазия шурӯъ кардааст ва чанд сарбози яке аз қисмҳои ҳарбии қушунҳои марзбонӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар марги Исрофил Азимзода гумонбар ҳастанд. Исрофил Азимзода 25 сола буд ва аз ӯ, ба гуфтаи наздиконаш, як фарзанди 6 моҳа ятим монд. Маргу мир ва ё маъюб шудани сарбозон дар натиҷаи латукӯб дар қисмҳои ҳарбии Тоҷикистон ҳодисаи нав нест. Мақомот борҳо гуфтанд, ки барои аз байн бурдани ин падида назорат дар қисмҳои ҳарбӣ сахттар шудааст, вале боз ҳам хабарҳо аз марги сарбозон расонаӣ мешавад. Мақомоти Тоҷикистон эълон карданд, ки дар муддати 6 сол дар зиндонҳо ва дигар муассисаҳои ислоҳӣ 443 зиндонӣ ба ҳалокат расидаанд ва дар ин миён соли гузашта маргбортарин барои зиндониён дар кишвар будааст. Омори ташвишовар ҳам барои хешовандони зиндониён ва ҳам ҳомиёни ҳуқуқ дар як нишасте эълон шуд, ки дар он вазирон ва дигар мансабдорони тоҷик ба Созмони Милал гузориш доданд, ки дар 5 соли гузашта барои решакан кардани шиканҷа ва бадрафторӣ, аз ҷумла дар муассисаҳои ислоҳӣ, чӣ кор карданд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар нишасти мазкурро пайгирӣ дошт ва қабл аз барнома аз ӯ дар бораи ҷузъиёти ин нишаст пурсидам. Бале, дар шаҳри Женева нишасти Кумитаи Созмони Милал барои мубориза бо шиканҷа сурат мегирад ва ҳайати Тоҷикистон бо раҳбарии Музаффар Ашӯриён, вазири адлия, дар он ҳузур доранд. Воқеан, худи вазир омори маргумир дар зиндонҳоро дар посух ба суолҳои аъзои кумита эълон кард ва бар тибқи гуфтаи ӯ, соли 2025 бештарин мавриди маргу мири зиндониён сабт шудааст. В 2025 году число зарегистрированных смертей достигло. Соли 2025 89 мавриди маргумири зиндониён сабт шуд. 9 нафар аз бемории қалб, 13 нафар аз бемории роҳҳои нафас, 9 нафар аз бемориҳои асаб, 10 нафар аз бемориҳои аъзои ҳозима, 2 нафар аз бемории роҳҳои шошагузар, 2 нафар аз бемории норасоии масунияти бадан, 7 нафар аз бемориҳои дигар ва 11 нафар дар натиҷаи тасодуф ҷон додаанд. Заболеваний и 11 несчастных случаев. Вазири адлияи Тоҷикистон нагуфт, ки 11 зиндонӣ дар натиҷаи чӣ гуна ҳодиса ё тасодуфе ҷон доданд, вале афзуд, тамоми қазияҳои маргумир мӯшикофона таҳқиқ шуданд, ки мабодо сабаби он оқибати шиканҷа ва бадрафторӣ бошад. Музаффар Ашӯриён гуфт, вобаста ба тамоми ҳодисаҳо қарор қабул шуд, аммо бештар аз ин ҷузъиёте надод. Яке аз сабабҳои маргумири зиёд дар зиндонҳои Тоҷикистонро шароити номуносиби ҳуҷраҳо ва ҳам хадамоти тиббии номуносиб медонанд ва барои ҳамин ҳукуматро бисёр вақт танқид карданд. Стив Свердлофт аз ҳомиёни ҳуқуқи инсон, ки Тоҷикистонро меомӯзад, чанде пеш дар як мусоҳиба бо Радиои Озодӣ гуфт, зиндонҳо ҳамчунон мушкили зиёд доранд, аз ҷумла вуҷуди шиканҷа, ҳуҷраҳои тангу пур аз зиндонӣ ва зиндониёни бемор, ки сари вақт муолиҷа намегиранд. Худи омбудсмен ва ё ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон ҳам дар гузориши тозаи худ имсол ба мақомот тавсия додааст, ки ҷиҳати беҳтар намудани шароити моддии зиндонҳо ва расонидани ёрии тиббии саривақтӣ ба дастгиршудагон ва маҳкумшудагон чора биандешанд. Аз ҳамкорам ҳамчунин пурсидам, оё тадбирҳое, ки мақомоти Тоҷикистон барои маҳви шиканҷаву бадрафторӣ ё дигар навъҳои хушунат андешидаанд, чӣ будааст? Намояндагони ҳайати Тоҷикистон дар нишасти Женева таъриф карданд, ки барои решакан кардани ин зуҳурот ва роҳ надодан ба бадрафториву шиканҷа дар зиндонҳо ва тамоми муассисаҳои дигар дар чанд соли гузашта қонуну санадҳои зиёдеро ислоҳ карданд. Масалан, Умед Каримзода, муовини додситони кул, гуфт, ки ҷазо барои шиканҷаро дар Тоҷикистон сахттар карданд ва ҳоло агар маъмури милиса ё муфаттиш ё ҳар каси дигар дар шиканҷа гунаҳкор дониста шавад, ӯро аз 8 то ба 15 соли зиндон маҳкум мекунанд ва ин афрод ҳам ба ҳеҷ як авфи умум шомил намешаванд ва бояд ҳукмашонро то поён адо кунанд. Ҳамчунин гуфтанд, ки Додгоҳи Олӣ амр додааст, ҳеҷ эътирофе, ки таҳти шиканҷаву зӯрӣ ба даст омадааст, ҳамчун далел ба ҳисоб гирифта нашавад. Ӯ аз ҷумла чунин омор овард: За 2018-2025 годы по фактам Дар тӯли солҳои 2018-2025 105 шикоят аз амалкардҳои ғайриқонунӣ сабт шудааст. Дар натиҷаи тафтишҳо ва бар асоси моддаи шиканҷа 14 парвандаи ҷиноӣ боз ва таҳқиқ шудааст. По статьям пыток возбуждено и расследовано 14 уголовных дел. Вазири адлия ҳам гуфт, ки дар муддати 5 соли гузашта бо гуноҳи шиканҷа ва бадрафторӣ дар Тоҷикистон 13 парвандаи ҷиноӣ боз карданд ва 11 нафарро паси панҷара фиристоданд. Аммо гурӯҳе аз созмонҳои ҳомии ҳуқуқ, аз ҷумла Анҷумани ҳамкорӣ барои ҳуқуқи инсон, ки дар Ҳелсинки қароргоҳ дорад, дар гузориши васеъ ба Кумитаи шиканҷаи Созмони Милал гуфтааст, ки бо вуҷуди тадбирҳои андешида, шиканҷа ва бадрафторӣ дар Тоҷикистон, ба вижа дар зиндонҳо ва боздоштгоҳҳои муваққатӣ, ба таври густурда идома дорад. Сабабҳои аслии побарҷо мондани вазъ, ба гуфтаи созмон, риоят нашудани қонунҳо дар бораи ҳифзи ҳуқуқи боздоштшудагон ва бепарвоии додгоҳҳо будааст, ки шикоятҳо аз шиканҷаро бисёр кам ба инобат мегиранд. Аксари вакилони дифоъ ё адвокатҳо дар Тоҷикистон ҳам аз тарси интиқоми мақомоти интизомӣ на танҳо аз пешниҳоди шикоят худдорӣ мекунанд, балки ба зеҳимояҳои худ низ машварат медиҳанд, ки шикоят набаранд. Ташаккур. Ҳамкорам Тоҳири Сафар буд, ки оиди маргумири зиндониён ва шиканҷа дар Тоҷикистон суҳбат кард. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Дар боғи ҷонварони шаҳри Берлин кӯҳансолтарин горилла зиндагӣ мекунад. Ӯ моҳи апрел 69 сола шуд ва номашро ҳам дар китоби рекордҳои Гиннес ворид карданд. Гориллаи мода Фату дарозумртарин намояндаи ин нави маймунҳо аст. Ӯ зери назари табибон мебошад ва азбаски дигар дандон надорад, барояш хӯроки махсус таҳия мекунанд. Ҷашни зодрӯзи Фатуро аз гузориши Рейтерс бубинед, ки ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ тақдими шумо мекунад. 13 апрел хонум Фату, кӯҳансолтарин горилла дар сайёра, 69 сола шуд. Зодрӯзашро он рӯз дар ҳалқаи тамошобинону кормандони боғ ҷашн гирифтанд, вале чун синаш ба як ҷой расидааст, аз чанд дард ранҷ мекашад. Фату хеле хуб аст. Ба хотири синну солаш ҳам ҳар субҳ, вақте аз хоб мехезад, як дарди сабукеро ҳис мекунад, вале баъд хуб мешавад. Ӯ мисли модаркалони ин хонадон аст. Омирона ҳаракат мекунад ва мо ҳам ӯро саросима намекунем. Мо ҳам босаброна мунтазири ӯ мешавем, ба синнаш эҳтиром мегузорем. Ӯ сиҳату саломат ба назар мерасад, фақат каме суст ҳаракат мекунад. Дандон надорад, аз ин рӯ мо ба ӯ хӯрокро пухта медиҳем. Ҳолаш хуб аст. Дар ҷашни зодрӯзаш ҳам сабзавоти пухташуда зиёд буд. Фату буғумдард дорад, аз ин рӯ бо душворӣ ҳаракат мекунад. Ӯро дар хонаи ҷудо аз дигар ҳамқавмонаш ҷой доданд, то касе ба ӯ осеб нарасонад. Сабаби дарозумрии Фатуро аз масъулини боғ пурсидем. Мо ба ҳама ҷонварони боғамон хуб нигоҳубин мекунем, вале дар мисоли ӯ генетика ҳам нақш мебозад, мисли мо одамон, ки баъзе умри бобаракату хеле хубе мебинанд, вале дигарҳо барвақт ҷон медиҳанд. Исми хонум Фату дар китоби рекордҳои Гиннес ҳамчун кӯҳансолтарин горилла дар ҷаҳон ворид карда шудааст. Дар ҳаёти ваҳшӣ умри гориллаҳо аз 30-35 сол бештар нест ва аз ҳамин хотир Фату мисли ҳар пиронсоли дигар бо эҳтироми фавқулоддае бархурдор аст. Ва дар пайи рейдҳои моҳи марти соли ҷорӣ, ки дар сартосари Русия бо ширкати беш аз 60 ҳазор маъмурони полис ва нирӯҳои хадамоти амнияти миллӣ ва гвардияи миллӣ анҷом шудааст, ҳудуди 6 ҳазор муҳоҷирро аз ин кишвар ихроҷ мекунанд. Дар ин бора Ирина Волк, сухангӯи Вазорати корҳои дохилии Русия, хабар дод. Бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри барномаи Ахбори Озодӣ ба охир мерасад. Барое ки бо мо ҳамроҳ будед, аз шумо сипосгузорем. Хабару гузоришҳои бештар ва тамошои видеоҳои мо ҳамчунин аз сомонаи озодӣ.org ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ дастрас аст. Худро